Дуруд, бинандагони азиз. Барномаи «Суҳбати рӯзро» вобаста ба ҳолатҳои ғарқшавии сокинон дар руду дарёҳои кишвар тамошо мекунед. Меҳмони мо ҳастанд Фаридун Ҷураев, корманди Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуш омадед. Ташаккур. Нахуст бигӯед, ки чаро сокинон ғарқ мешаванд? Бо фарорасии фасли гармо талаботи аҳолӣ ба шиноварӣ, яъне ки ба оббозӣ, зиёд мегардад. Дар робита ба ин аз ҷониби Кумитаи ҳолатҳои фавқулода бо мақсади иҷрои саривақтии қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ташкили истироҳатгоҳи тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2024 ва ҳамчунин нақшаи алоҳидаи худи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода низ бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои нохуши ғарқшавӣ таҳия гардида, барои иҷроиш ба сохторҳои таркибӣ, яъне ки сардорони раёсатҳои вилоятҳои Суғду Хатлон, Бадахшон, шаҳр, ноҳияи тобеи ҷумҳур барои иҷроиш ирсол карда мешавад. Дар робита ба тақвият бахшидани корҳо оид ба пешгирии ҳодисаҳои ғарқшавӣ дар ҳамкорӣ бо шӯъбаҳои кор бо ноболиғони раёсатҳои Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳр, ноҳияҳо ва вилоятҳо ҳамкорӣ карда, дар мавзеъҳое, ки дар он ҷо мамнӯъ ҳаста барои оббозӣ номуайян шудааст, яъне ки рейдҳои муштарак мегузаронанд, корҳои фаҳмондадиӣ мегузаронанд дар байни аҳолӣ, ки табиист, ки Тоҷикистон сарзамини кӯҳсор аст, 60% обҳои Осиёи Марказӣ аз ҳудуди Тоҷикистон ташаккул меёбад, рудхонаҳои ва ҷараёнаш тез ва ҳам ҳарорати об дар сатҳи паст қарор дорад, яъне ки дараҷаи хунуки об бисёр мушоҳида мегардад. Аз ҳамин сабаб ҳодисаҳои нохуш, мутаассифона, рух медиҳанд. Тавре ба назар мерасад, тибқи оморҳо, имсол 66 ҳолат, то ҷое ки иттилоъ пайдо кардем, ба қайд гирифта шудааст, ки яъне дар руду дарёҳо ғарқ шуданд. Афзоиши шумораҳо аз чӣ ҳисоб аст? Чаро афзоиш меёбанд шумораҳои ғарқшавӣ? Бале, шумо дуруст қайд кардем. Дар то санаи 18 июни соли ҷорӣ тибқи маълумотҳо 66 нафар шаҳрвандон дар руду дарёҳо ғарқ шуданд, аз ҷумла 17 нафар дар вилояти Хатлон, 23 нафар дар вилояти Суғд, 4 нафар дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, 21 нафар дар шаҳри ноҳияи тобеи ҷумҳур ва як нафар дар шаҳри Душанбе рост меояд. Аксарияти ҳодисаҳои нохуш ғарқшавӣ рух медиҳанд, ин ҳам бошад аз беэҳтиётӣ ва беназоратии волидайн сар мезанад. Ҳамчунин дар ҳолатҳои мастӣ ё баъзан ҳолатҳои касалиҳои рӯҳӣ, ки шаҳрвандон гирифтор ҳастанд, аз ҳамин сабабҳо дар руду дарёҳо ғарқ мешаванд. Тавре медонем, имрӯз дар Тоҷикистон фасли гармо ҳукмфармо аст ва маълум аст, ки бо фарорасидани фасли гармо мардум худро ба соҳили руду дарёҳо мезананд ва пешгирӣ кардан ин ҳам бисёр мушкил аст. Ва чораҳои, гӯем, пешгирӣ аз ин ҳолатҳо дар ин ҳолат кадомҳоянд ва ё чӣ бояд кард, ки мардум дар ҳамин ҳолате, ки издиҳоми одамо аст, масалан, ғарқшавӣ камтар шавад ё пешгирӣ шавад? Дар ин робита ҳам аз ҷониби кумита шиёру овезаҳо дар ҷое, ки мамнӯъ ҳаст, овехта мешавад ва насб карда шудааст. Ҳамчунин буклету ва варақаҳои иттилоотӣ барои чӣ хел дар мавриди ғарқ шудан, ба ҳолатҳои нохуши ғарқшавӣ дучор гардидан ё чӣ тавр ёрии амалӣ расондан дар он буклету овезаҳо оварда шудааст ва метавонанд. Ҳамчунин дар назди Кумитаи ҳолатҳои фавқулода Маркази ҷумҳуриявии таълимии методӣ низ амал мекунад, ки дар баробари омӯхтани шаҳрвандон ва табақаҳои гуногуни аҳолӣ дар соҳаи ҳолатҳои фавқулода ва пешгирии он низ дар мавзӯъҳои алоҳида дар бораи пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ ва расондани ёрии аввалини тиббӣ низ ҳамин гуна марказҳо дар ҳудуди вилоятҳо ва дар худи шаҳри Душанбе ҳам амал мекунанд, бо дарсҳои сайёр ташкил мекунанд дар байни аҳолӣ. Ҳамин гуна дар ҷои ҷамъиятӣ, дар ҷои бештар одамон дар онҷо талаботи, чӣ хеле ки шумо қайд кардед, оббозӣ зиёд мекунанд, ҳамин гуна корҳои фаҳмондадиҳӣ, таблиғотӣ амалӣ карда ба роҳ мемонанд. Ҳамзамон аз ҷониби шӯъбаи кор бо ҷомеаи кумита ҳам низ мошинҳои махсус ва роликҳое, ки чӣ хел худро дар кадом шароит оббозӣ кардан, низ пайваста якҷо бо сохторҳои маориф ва дар истироҳатгоҳҳои тобистонаи кӯдакону наврасон пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ низ ба роҳ монда мешавад. Бисёр дуруст ишора кардед қаблан, ки имрӯз мо нуқтаҳои муайяни оббозӣ барои шаҳрвандон, хусусан насли наврасу ҷавон хеле кам дорем ва агар ки ҳаст, унам дар ҳудуди шаҳри Душанбе ҳасту халос, ки унам шояд ба ҳамагон дастрас набошад ва дар музофот ин чиз қариб ки вуҷуд надорад. Оё ин омили бештар шудан ё афзоиш додани ғарқшавӣ намешаванд? Дар асоси нақшаҳои генералӣ марҳила ба марҳила сохтумони ин гуна ҷойҳои обозӣ, солимгардонӣ, ба шиноварӣ машғул шудан дар марказҳои вилоятҳо низ ба нақша гирифта шуданд. Аз ишораҳо дар канори руду дарёҳо гуфтед, ки яъне аз тарафи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ин гуна шиорҳову, намедонам, лавҳаҳо ҳаст, ки яъне эҳтиёт бояд кард, вале чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни мардум аз нигоҳи шумо кам нестанд? Манзурам ки корҳои тарғиботию ташвиқотӣ дар байни мардум вобаста ба мавсими сол. Пайваста корҳои таблиғотӣ гузарондан, ман фикр мекунам, ки ба манфиати кор аст. Ҳамин гуна чорабиниҳо агар зиёд ба роҳ монда шавад, ҳолатҳои ғарқшавӣ ҳам низ ба маротиб кам мешавад. Новобаста аз гузарондани корҳои таблиғотӣ аз ҷониби кормандони кумита низ мушоҳида мерасад, тибқи маълумотҳо, ки бозам шаҳрвандон ба ҳодисаҳои нохуш низ дучор мегарданд, махсусан ҳолатҳои ғарқшавӣ. Қабл аз вуқӯи тахминии ҳодисаҳо ниҳоди шумо ба шаҳрвандон тавассути расонаҳои иттилоотӣ, хусусан телевизион ва радиои давлатӣ, огоҳ мекунанд, ки яъне як рӯз баъд, 2 рӯз баъд ё давоми чанд рӯз ҳолатҳои ногувори табиӣ мешавад, бояд ки эҳтиёт кунанд. Чаро мардум ҳаминро ба назар намегиранд? Сабаб чи аст? Аксарияти мардум ба ҳамин вай эҳтиёҷ доранд. Мо тариқи чӣ хеле ки шумо гуфтем, ба воситаи ахбори умма нисбат ба соли гузашта, ҳамин давраи соли гузашта, 87 нафар шаҳрвандон дар руду дарёҳо ва ғарқ шудагӣ буданд. Имсол кам шудааст, яъне ки ин боис ба он гардид, ки ин пайваста гузарондани корҳои таблиғотӣ, ташвиқотӣ дар байни аҳолӣ низ ҳамин боис ба он гардид, ки ҳодисаҳои ғарқшавӣ нисбат ба соли шашмоҳаи соли 2023 кам шудааст. Мо иттилоъ пайдо кардем, ки масалан баъзе аз шаҳрвандони мо бидуни он ки тавассути расонаҳо хабардор мешаванд, ки давоми чанд рӯз масалан боришот асту омадани селу обхезиҳо дар назар дошта шудааст, вале хуб зарурате мешавад, ки онҳо ба кӯҳистону ба саҳро мераванд. Хуб, дар ин ҳолат чӣ мегӯед шумо? Дар мавриди номусоид омадани вазъи боду ҳаво дар асоси маълумотҳои Агентии обу ҳавошиносӣ кумита сари вақт аҳолиро аз таъсири боду ҳавои номусоид омадани вазъи боду ҳаво огоҳ месозад. Новобаста аз ин, баъзан ҳолатҳое ва шароитҳое ки мешавад, ки шаҳрвандон ба ҳолатҳои фавқулода ё дучори ғарқшавӣ дар зери сел ва дигар ҳодисаҳои табиат мутаассифона ҷони худро аз даст метиҳанд. Кумита пайваста ин корҳои таблиғотиро низ то ба анҷом расидани фасли обозӣ идома медиҳад ва тариқи ҳама гуна воситаҳои ахбори омма, рӯзнома, маҷаллаҳои вилоятӣ, ноҳиявӣ корҳои фаҳмондадиро ва ба падару модарон, аксарият ки ноболиғон то синни 16 сола ба ҳодисаҳои нохуши ғарқшавӣ дучор мегарданд, чорабиниҳои фаҳмондадӣ низ ба роҳ мемонанд. Хонаводаҳое ки масалан дар натиҷаи чунин ҳолатҳо талафот мебинанд, фарзандашонро аз даст медиҳанд ва ё яке аз аъзои хонаводаи онҳо ғарқ мешаваду мефавтад, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба ин хонаводаҳо чӣ таваҷҷӯҳ мекунанд? Шаҳрвандое ки дар натиҷаи офати табиӣ, яъне ки дар зери сел ё ки боришот мемонанд, ҷони худро аз даст медиҳанд, тибқи талаботи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи расондани кӯмакҳои яквақтаинӣ ба аҳолӣ дар натиҷаи офати табиӣ зарардида, яъне ки бо фармоишҳои дахлдори Комиссияи давлатии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳолатҳои фавқулода кӯмакҳои яквақтаинаи моддӣ низ мувофиқи қонун пешбинӣ карда шудааст, ки албатта кӯмакҳои зарурӣ расонда мешавад. Ҳангоми бонги хатар худи сокинон бояд аввалин коре ки ҳаст анҷом диҳанд, бояд чӣ кор кунанд? Дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва сатҳи ноҳиявӣ, вилоятӣ дар асоси талаботи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми ягонаи давлатӣ оид ба пешгирӣ ва бартарафкунии ҳолатҳои фавқулода ба тавсиф расидааст аз соли 2014 рақами 833, ҳама вазорати идораҳо дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва зертобеое ки дар шаҳри ноҳияҳо амал мекунанд, раисони комиссияи эвакуатсионӣ дар шаҳри ноҳия амал мекунанд, дар мавриди сар задани пешгӯии офатҳои табиӣ он шаҳрвандое ки дар минтақаҳои хавфнок истиқомат мекунанд, сари вақт ба минтақаҳои бехавф кӯчонда мешаванд, яке таҳвия карда мешаванд ва ба ҷойҳои муайян аллакай пешакӣ минтақаҳои хавфнок муайян карда шудааст, ки ҳамин минтақаи хавфнок дар мавриди ҳолатҳои фавқулода хавфи баланд, ки сар заданаш эҳтимол дорад, ба ҷои муайян пешакӣ нақшаҳои эвакуатсионӣ таҳия карда шудааст, то ба эътидол омадани вазъият муваққатан аз минтақаҳои хавфнок ба минтақаҳои бехавф кӯчонда мешаванд. Тавре ки шумо медонем, дар натиҷаи офатҳои табиӣ моҳи майи соли гузашта дар як қатор шаҳру ноҳияҳо, аз ҷумла шаҳру ноҳияи Ҳисор, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Турсунзода, ноҳияи Нуробод, ноҳияи Рашт, ноҳияи Сангвор, ки рух доданд, зиёда аз 525 ҳазор аҳолиҳо ба ҷойҳои бехавф муваққатан кӯчонда шуданд. Ҳангоми тақсими заминҳои назди ҳавлигӣ дар масири роҳҳо бештари маврид заминҳои назди ҳавлигӣ тақсим мекунанд ба сокинон. Дар ин ҳолат Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дахолат карда метавонад, ки аз ҳамин ҳодисаҳо пешгирӣ шавад? Дар ин робита соли 2017 бо иштироки бевоситаи худи ҷаноби олӣ Комиссияи давлатии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳолатҳои фавқулода шуда гузашт. Дар он ҷо протокол тартиб дод шуд. Дар асоси иҷрои протоколи мазкур кормандони кумита низ дар тақсимоти замини назди ҳавлигӣ дар комиссияи тақсимоти манзил, ки дар назди мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ амал мекунанд, шомил мебошанд ва пеш аз оне ки қарори раиси ноҳия ё вилоят дар бораи сохтмони манзили истиқоматӣ ё иншоотҳои маданию маишӣ, сайёҳӣ ё дигар ба тавсия мерасад, дар асоси хулосаи муҳандисии геологӣ ва кормандони кумита ва идораи замин ва дигар шахсони масъуле, ки дар комиссияи интихоби замин барои сохтмон шомил мебошанд, ҳаматарафа мавзӯи мазкурро омӯхта, аз ҷиҳати бехатарӣ ё ки баъзан ҳолатҳое ки ҷой дорад, тавсия дода мешавад, ки сохтмони рӯдхонаҳо ё ки шинондани дарахтҳо ё пешгирии эрозии замин ҳатман ба инобат гирифта шавад. Дар он сурат баъд иҷозат дода мешавад, ки сохтмони манзили истиқоматӣ ё дигар иншоотҳоро дар он минтақаҳо бунёд намоянд. Мушоҳида кардед, ки донишҳои мардуми мо дар ҳамин масъалаи офатҳои табиӣ ё сарзадани ҳодисаҳои табиӣ то кадом андоза аст? Қаноатмандкунанда ҳаст ё не? Албатта, нисбат ба солҳои қаблӣ донишҳои мардум, фаҳмиши аҳолӣ нисбат ба офатҳои табиӣ зиёд шуда истод. На дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ хеле ки шумо аз расонаҳои хабаре мебинед, офатҳои табиӣ махсусан дар натиҷаи таъсири тағйирёбии иқлим бо суръат обшавии пиряхҳо, яъне ки пайваста аҳолӣ дучори офатҳои табиӣ мегарданд. Дар ин маврид ҳам низ он мавзӯъҳои дарсие, ки дар марказҳои таълимӣ методии раёсатҳо ҳаст, албатта мавзӯъҳои таъсири тағйирёбии иқлим ва ҷолиби диққат, яъне ки барномаҳои интерактивӣ дастрас карда шудааст, ки тариқи амалӣ нишон медиҳанд, ки ин ҳам ба шунаванда ё ки шахсҳое, ки ба дарсҳои омӯзишӣ оид ба ҳолатҳои фавқулода фаро гирифта мешаванд, ҷолиби диққат аст. Шумо аз фаъолияти ниҳодҳои минтақавиятон қаноатманд ҳастед, ки кори онҳо дар ҳадди лозим ҳаст ё не? Фаъолияти кормандони кумита дар маҳалҳо асосан аз фаъолияти комиссияи ҳолати фавқулода, яъне ки кори бартарафкунӣ ё пешгирии офатҳои табиӣ, яъне ки ин кори дастаҷамъаро тақозо мекунад, яъне ки ҳар як тибқи талаботи қарори ҳукумат дар бораи низоми ягона, чӣ хеле ки ман гуфта гузаштам, 41 зернизомҳои вазифавии зинавӣ ҳаст, ки дар мавриди сар задани офатҳои табиӣ ё пешгирии офатҳои табиӣ вазифадор гардиданд, ки амалҳои худро иҷро намоянд. Яъне ки бо дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳам платформи миллӣ оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ, яъне ки таъсис дода шудааст бо қарори ҳукумат аз соли 2012, яъне ки ҳама муовинои вазорати идораҳо аъзои платформи миллӣ мебошанд оид ба паст кардани хатари офатҳои табиӣ. Роҳбарии платформи миллиро муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон самти сарпарасти соҳаи кумита ба уҳда доранд. Он мушкилоте ки дар самти пешгирӣ ва бартарафкунии ҳолатҳои фавқулода амалӣ мешаванд, ҳар 6 моҳ як маротиба, дар як сол 2 маротиба ҷаласаи васеи платформи миллӣ гузаронда мешавад, ҳам дар сатҳи экспертӣ, ҳам дар сатҳи муовини вазорати идораҳо, яъне ки вобаста ба масъалаҳои ҳалталаб протоколҳо тартиб дода, иҷрои онҳо аз ҷониби ҳукумат назорат карда мешавад. Шумораи бештари ғарқшавӣ дар кадом минтақаи Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст ва чаро? Дар минтақаи вилояти Хатлон тибқи маълумотҳо соли 2023 32 нафар, соли 2024 17 нафар, яъне ки ба маротиб кам шудааст. Яъне инам чӣ хеле ки ман дар боло қайд кардам, ин гузарондани корҳои фаҳмондадӣ ва дарсҳои омӯзишӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва дигар олии таҳсилот дар байни ҷомеа ин боис ба он гардид, ки шумораи ғарқшавӣ кам шудааст. Имсол тибқи маълумотҳо дар вилояти Суғд соли 2023 22 нафар дар 6 моҳаи якум, имсол 23 ҳолатҳои ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст. Аз нигоҳи шумо барои пешгирии ҳамин гуна ҳолатҳо чӣ бояд кард? Маҳаки асосии ҳамин масъала чӣ аст? Мо чӣ кунем, ки ҳолати ғарқшавӣ дар саросари кишвар камтар шавад ё ба пуррагӣ нест шавад? Бо мақсади кам кардани ҳолатҳои ғарқшавӣ инам бошад яке аз гузарондани корҳои таблиғотӣ, ташвиқотӣ, пайваста гузарондани ташвиқоти таблиғот ва корҳои фаҳмондадӣ дар байни аҳолӣ. Ин яке аз роҳҳои асосии паст кардани хавфи ғарқшавии шаҳрвандон дар рӯдҳо ва дигар овехтани шиори овезаҳо, лавҳаҳо, назорат бурдан аз на танҳо кормандони кумита, дастҷамъона ва назорати дастҷамъона аз ҷониби аҳолӣ, дигар сохторҳои марбутаи вазифадор карда шуда ва ин дуюм дараҷа ин сохтмони ҷойҳои муайян барои машғул шудани обозӣ ё шиноварии шаҳрвандон дар шаҳру ноҳияҳо. То имрӯз дар ҳудуди кишвар ғайр аз Душанбе ягон иқдоме дар ҳамин масъала гирифта шудааст? Сохтмони ҷойҳои муайян барои шиноварии шаҳрвандон дар ҳама марказҳои вилоятҳои Суғд, Хатлон ва Бадахшон тибқи нақшаҳои кул ба инобат гирифта шудаанд. Яъне шурӯъ нашудааст? Не, шурӯъ шудааст, аллакай баъзанаш ба сохта ба истифода дода шуданд. Хулосаи мантиқии шумо вобаста ба ҳамин мавзӯъ чӣ аст? Рӯ дар рӯ бо ҳамватанони азизмон ҳастед, бигӯед ки чӣ кунанд, ки дар ҳамин ҳолатҳо вақте ки дар ҳолатҳои табиӣ рӯ дар рӯ мешаванд ё айни чунин ҳолатҳоро як нафар мушоҳида мекунад, яъне ҳамраҳӣ нисбат як ҳамватани худ дар ҳамин ҳолатҳо чӣ бояд кунанд шаҳрвандои мо? Расондани кӯмаки ёрӣ ба ҳамдигар дар мавриди дучор шудани то қувваҳои асосӣ ё то кормандони сохторҳои дахлдор омадан, расондани ёрии аввалин дар ҳолатҳои ғарқшавӣ ё ки дар дучор шудан ба офатҳои табиӣ, ҳамчунин таҳти назорати ҷиддӣ пайваста қарор додани наврасону ҷавонон аз ҷониби волидайн ба ҷойи мамнӯъ шуда обозӣ кардан ва ҳамчунин гузарондани корҳои ташвиқотӣ, таблиғотӣ, ки мо метавонем садди роҳи пешгирии ғарқшавии шаҳрвандон дар рӯду дарёҳо бошем. Саломат бошед. Хуб, ташаккур барои як суҳбати самимӣ, барои маслиҳату машваратҳои воқеан судманд ва боварамон комил аст, ки бинандаҳои азизи мо, шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон баъд аз ин суҳбат талош мекунанд, ки ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ ҳам хонаводаи худ ва ҳам аъзоёни дигари ҷамъияти худ талошу кӯшиш намоянд. Дӯстони азиз, шумо бинандаи барномаи суҳбати рӯз будед дар мавзӯи ғарқшавии сокинон дар рӯду дарёҳои кишвар бо иштироки Фаридун Ҷураев, намояндаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хулосаи мантиқии барномаи мо ин аст, ки мо боварамон комил аст, ки шумо минбаъд ба хотири ғарқ нашудани худу наздиконатон ҳамеша аз ақли солим кор мегиред ва талош мекунед, ки дар ҳимояи як нафар ҳамватани худ саҳмгузор бошед. То дидори дигар саломату сарбаланд бошед.